салом тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи хабарро пешкаши шумо мекунем. муҳориба байни Лобов ва Миланҷе гузашт, вале чӣ тавр? аз моҳи апрели соли равон вақте промоушени гузаронандаи муҳориба дар бораи муҳорибаи байни онҳо хабар дод, аз тарафи ҳардуи варзишгар пасзанӣ суханҳои қабеҳ ваъдаҳое ки яке дигареро рӯзи муҳориба ба хок яксон мекунад дида мешуд. вале аллакай дар пресс-конференсияҳои ду рӯз пеш ва рӯзи муҳориба аз ҳарду тараф мулоимӣ ва ҳурмат ба якдигар иброз мешуд. рӯзи муҳориба бошад, дар рафтори Миланҷе тамоман нафрат ба ҳарифи худ дида намешуд ва ҳатто баъзеи мутахассисон ба хулосае буданд ки ӯ дар ҳарос аст. хулоса он чизеро ки мухлисони ду тараф ва ҳамин намуди варзиш интизор буданд дида намешуд. муҳориба пурра 5 раунд давом дода, дар охир ба хулосаи якдилонаи доварон Лобов ғолиб омад. баъди муҳориба дар сомонаҳо хабаре баромад ки Миланҷе шояд ба карьераи худ нуқта монад. инчунин дар Лондон Беллатор 223 гузашт ки дар муҳорибаи шом Гегард Мусаси ва Рафаэл Лавато иштирок карданд ки ба хулосаи якдилонаи доварон Лавато ғолиб омада соҳиби титул ва чемпион дар вазни миёна гардид. дар сомонаҳои интернетӣ хабаре баромад ки Николай Валуев собиқ боксёри сангинвазн ва депутати Госдума ба бемории саратони мағзи сар гирифтор шудааст ва аллакай ду ҷарроҳиро паси сар намудааст. айни ҳол Валуев худро хуб ҳис мекунад ва дар марҳилаи барқароршавӣ мебошад. аз номи тамоми мухлисони Валуев ба ӯ шифои комилро хоҳонем. промоушени дигари муҳорибаи беқоида ва шояд яке аз машҳуртарин UFC дар олами варзиши муҳорибаҳои таҳамтан на танҳо ба варзишгарони номдору дар ҳақиқат меҷангида, балки ба шоуҳои худ дар тамоми дунё машҳур аст. чанд рӯз пеш дар сомонаҳо хабаре баромад ки поп-ситораи Канада Ҷастин Бибер эълон кардааст ки мехоҳад бо ситораи Голливуд ва синамо Том Круз аз рӯи қонунҳои ММА қувваозмоӣ кунад. аввалин шуда ин хабарро варзишгари ҳамин промоушен Конор Макгрегор дастгирӣ карда хабар дод ки ӯ тайёр аст ҳамин муҳорибаро ташкил кунад. то имрӯз сабаби эълон кардани Бибер ба касе маълум нест. соли 2019 соли охирин барои карьераи касбии якчанд футболбозони машҳури дунё гардид ки даҳсолаҳои охир бо бозиҳои худ дили миллионҳо мухлисону дилдодагони ин намуди варзишро ба ваҷд меоварданд. футболистон ба монанди чемпиони ҷаҳон, дукарата чемпиони Европа, беҳтарин бомбардири соли 2012, дорандаи бутси тиллоии ҳамон сол Фернандо Торрес дар синни 35 солагӣ оид ба охир расонидани карьераи худ хабар дод. Торрес дар 20 соли футболбозии касбии худ дар клубҳои Атлетико Мадрид, Ливерпул, Милан, Челси ва охирин дастаи ӯ клуби Сагато Тосуи Япония ки дар як мавсим ҳамагӣ ба задани як гол даст ёфтааст мебошад. сабаби баҳс кардани фаъолияти касбиашро дар ҳаловат набурдан аз бозиҳои худ иброз мекунад. ба монанди Торрес легендаи Челси Пётр Чех дар синни 37 солагӣ, Робин ван Перси дар синни 35 солагӣ, Хави дар синни 39 солагӣ ва Ҷон Оши дар синни 38 солагӣ фаъолияти касбии худро қатъ намудаанд. бо ҳамин барномаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед ва аз тамоми хабарҳои варзишии рӯи ҷаҳон хабардор бошед.